сатиробари Муҳаммад Олипов машқ кардааст аз хони гурд аст. хуб аз рӯи баъзе нишондиҳандаҳо дар мусобиқоти зиёде иштирок кардааст, аммо дастовардиаш зиёд нестанд. дар Загреб ҳам ҳоло иштирок мекунад. аз мусобиқаи ҷавони осиё дар Тошканд ба ин мусобиқот омад. ҳоло паҳлавони мо бо пироҳани кабуд инҷо қарор дорад. аммо Григорий боша инҷо аз Гурҷистон, Сардалашвили 4 медали тилло дорад. ин пеш аз он ки ба инҷо ояд бо паҳлавони зиёде аз кишварҳои зиёд дар чемпионати кушоди Тбилиси, гранд-слами Тбилиси рақобат кард ва зинаи дуввумро гирифт. аммо байни мардон дар ҳамин сол дар моҳи май дар байни ҷавонон дар Малага соҳиби ҷои аввал шуд, чемпион шуд. яъне ҳарифи осону осонгузар ҳам нест. ҳоло бибинед ин ҳариф як қудрати олӣ нишон медиҳад, як вазари кор мекунад. аммо ҳоло Муҳаммад Солеҳ мехоҳад ки инҷо рақобати арзандае дошта бошад. вале инҷо ҳар рақобате ки ҳаст бояд ҳамон шакле кор кард ки натиҷаовар бошад. хуб аввалин лаҳзаҳои гуфта мумкин таҷрибаомӯзӣ ҳам барои ин варзишгароне ки ба майдон меоянд. вале Георгий Сардалашвили ин ҳамагӣ 19 сол дорад, дар ҳоле ки 1 сол аз ҳамдигар фарқ мекунанд. Муҳаммад Солеҳ бошад 20 сола аст. Муҳаммад Солеҳ дар Тошканд як вохӯрӣ гузаронид ва аз Сӯҳроб Пӯлотов аз Ӯзбекистон мағлуб шуд. дар Алмато бошад ҳамчунин дар вохӯри аввалаш ба шикаст гирифтор шуд. дар Исиқкӯл ҳам байни Наврасон онҷо ҳам дар вохӯри аввалаш ва танҳо дар Тошканд як пирӯзӣ ба даст овардааст. ин аз ҳамон дастовардҳое ки паҳлавони мо дорад. ва ҳоло инҷо ҳам бибинед Муҳаммад Солеҳ дар ҳолати на он қадар хуб қарор дорад. Сардалашвили бошад ҳама фишорро ба ӯ раво мебинад то ки пеш аз муҳлат мағлуб кунад. чӣ кор мекунад инҷо ҳоло паҳлавони мо Муҳаммад Солеҳ? чӣ бояд кард? аз ин буҳрон чӣ гуна берун хоҳад шуд? инҷо дифои хуб мекунад Сардалашвили. каме дигар боз як имконият барои паҳлавони мо инҷо паси сар мешавад. Георгий Сардалашвили дар радабандии ҷаҳонӣ дар зинаи 26 ҷадвали паҳлавонон қарор дорад. дар ин ҷо ҳамчун паҳлавони ҷои шашум номбар шудааст. дар ҳоле ки инҷо тарзе ман назар мекунам барои паҳлавони тоҷик инҷо Қувватов ҷое надорад, яъне ҳоло то ҳанӯз имтиёзҳое надорад ки дар радабандии паҳлавонҳо ҷойгир шавад. 46 сонияи дигар охирин лаҳзаҳо бояд ба худ омад ва имкониyateро истифода бурд. аммо чунин имкониятҳоро барои ӯ Сардалашвили намедиҳад. ва инҷо раво мебинанд ин ҳолате ки ҳоло ҳаст ва паҳлавони мо пеш аз муҳлат ба мағлубият дучор мешавад.
و این ایپون امکانیت میدهد که پهلوان گرجی به دور دیگری مسابقات راه یابد. همین طور هم هست یا نه؟ اینجا حالا باز یک لحظه توجه میکنند به اون که این آخرین عملی که اجرا کرده بود پهلوان گرجی بها گرفته است یا نه، چون که 37 ثانیه دیگر تا انجام این وخوری هست. بله این ایپون برداشته می شود حالتی که حالا داور مرکز یک باقی وزر دیگر یا خود ایپون رو با ورزشگری گرجی متعلق دانست از آنجا برداشته می شود و پهلوانی ما آخرین فرصت های خود را باید استفاده برد. 25 ثانیه دیگر محمد صالح قواتوف در برابر سردارشویلی گرجی است و اینجا باز یک عمل دیگر، اما داور نشان میدهد که اینجا وزری نیست، بهای وزری نمیگیرد، ولی به هر نوع این 9 ثانیه دیگر برای محمد صالح قواتوف کافی نخواهد کرد، ولی اصول را استفاده میبرد، حریف را به زمین میپرچد، ولی وقت به پایان رسید و دومین پهلوان ما این نوبت در وزن 60 کیلوگرم محمد صالح قواتوف ادامه سلسله رقابت‌های خود را در همین جا به پایان می‌رساند. همین طور است این وخوری ها، همین طور است پهلوانی ها که پهلوانی ما از این وخوری ها بیرون می‌شود.